Ассалому алайкум бародаро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотачкистан. Бародаро, мо як навор фақат кемриҳоро ба навор гирифтагем. Якчанд бародаро комментария нависа буд бар хотири ҳамё. Як навор фақат кемриҳоро мондагем ва бародаро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видео навор лайкҳоро бунед ва дар комментария ҳатман мошине мехозагитон номашо бинависед. Мо ҳамон намуди мошинаро навороша бисёртар мекунем. ва кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои рӯи экраномдагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. Мо дар навораҳоянда пешкаши харидорро мекунем ва бародаро нашод лабои намуд реклама муроҷиат кунед. Дар имо ё ватсап рақамҳои рӯи экраномдагида мо лабои намуд рекламаро қабул мекунем. ва бародаро видеоро падилитса кунед дар имо ватсап ва дигар сайтҳо дастгирӣ кунед. Бародаро лайкҳоро биҷихен. Комментарияда мошинаи мехосакитон номашо бинависед. Ҳамон намуди мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем. Аз ҳар як шумо хоҳиш менем ки дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед ва мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. Якум мошинаи фурӯшии мо бародаро Toyota Camry мебошад ки соли бариш 2006 объеми мотор 2.4 сӯзиши ориш бензин. Коробка пердашаш автомата ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Мотор созай, дуд намекунад, коробкаш созай, рулавои созай, овоз надорад. ҳама ҷои мошин 100%. Бародаро ҳуҷҷат то моҳи июни 2026 дорад. Утилизатсия дорад. 4 диска навай, 4 баллон нав, ҳама тарафа 100%. Ягон камдиву расход надорад мошин. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 79500 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бародаро дастгирӣ кунед, дар видеонавор лайкҳоро бунед ва дар канал ҳатман подписатсия кунед. ҳами қатъи ҳами дору саргардон ва ҳами дору мара девона када қатъи ҳами Клентон бародаро нигоҳ кунед. ҳами дору насамде дар бораи мардонагия калон ғаф ва дар бораи ҳами вирус пируса мекиша ҳақатанда ҳами чой мехӯрам намехӯрам ки бародаро инеми қилпа сабшина охирсаншин кадоми доруда нигоҳ мекунам. асбобу анҷомаш рулеткаш ва дар дасташ ҳам бародар бародар муштаидо матра дига торо намекунам. ва барои ту дору овардам макон маҷнун меган ина барои простатит хинакӣ барои ҳамхӯбагӣ. баъд бародарое ки пешоб тез тез мерем беҳад доруи хуба яке аз беҳтаринош ия биюм беҳтараш инаям биохес меган ҳоли худ доруи беҳтарина ки истеҳсоли Малайзия бародаро. баъдан бародаро инаи доруи ки дар дасти бибинед новобаста зани марди камтара ками куталиро меброи ҳакас мекунӣ. манама муроҷиат ки результати 100% оригиналаш бо боварӣ бародаро занг бизанед. мошини навбатии мо бародаро Toyota Camry мебошад ки соли бариш 2011 объеми мотор 2.4 сӯзиши ориш бензин. коробка пердашаш автомата ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин японка дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. соли бариш 2011 ҳама ҷош 100%. утилизатсия дорад. ҳуҷҷатош тамом шудагай. мошина фақат ҳуҷҷат бинед тамом, дига ягон камдиву расход надорад. ҳама тарафа 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 103000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бародаро дастгирӣ кунед, дар видеонавор лайкҳоро бунед ва дар комментария ҳатман мошине мехозагитон номашо бинависед. касоне ки дар канал меҳмонанд, аз ҳар яке шумо хоҳиш менем ки подписатсия кунед, видеоро падилитсия кунед дар имо ватсап. бародаро дастгирӣ кунед. мошини навбатии мо бародаро Toyota Camry мебошад ки соли бариш 2011 объеми мотор 2.5 сӯзиши ориш бензин. коробка пердашаш автомата ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камдиву расход надорад. ҳама ҷош 100%. мошин пачка. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 115000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бародаро аз ҳар як шумо хоҳиш менем ки
дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеоно лайкро бинависед ва дар комментария ҳатман мошине мехозед ки дингитона номашо бинависед. мо ҳамон намуд мошинора навроша бисёртар мекунем. Видеоро поделитсия кунед дар имо WhatsApp ва дигар сайтҳо. Бардоро раҳмат барои дастгиритон. мошини навбатии мо бардоро Toyota Camry мебошад ки соли бариш 2011 объеми мотор 3.5 сӯзиш вориш бензин. Коробка передашаш автоматаи ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. Мошина фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Мошин пачка. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 104,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар видеонамо лайкро бинависед ва дар комментария ҳатман мошине мехостед ки номашо бинависед. мо ҳамон намуди мошинора навороша бисёртар мекунем. Camry бинависед, мухлисои Camry навори Camryҳоро бисёртар мекунем ва видеоро поделитсия кунед дар имо WhatsApp ва дигар сайтҳо. раҳмат барои дастгиритон. бардоро касоне ки меҳмонед ҳатман дар канал подписатсия кунед.